салом алайкум бачаҳои муҳоҷир. бовар кунед райони фархор воқеан ҳам зебо шудааст. аз он ҷумла боғи парк. агар бовар накунед, ҳозир ман ба шумо сабт карда нишон медиҳам. фикрҳоятонро дар комментария нависед. бовар кунед бачаҳои ғариб, нигоҳ кунед ин қадар зебо шида боғи фарҳангӣ. سوار میشه دیگه. توبه که دیگه سوار میشه. واقعا هم زیبا شده است. در حقیقت زیبا شده است. با این زیبایی شکرانه کردم.